бинандаи азиз, пас аз таҷлили ҷашни сеюмин солгарди лоиҳаи якрӯзи як шахс, мо боз ҳам ба ҳар кадоми шумони азиз аз пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе ассалому алайкум мегӯем. ростӣ бисёр овозаҳои ба гӯши мо расиданд, ки гӯё ин ки масъулини лоиҳаи мазкур фақат аз пайи чеҳраҳои шинохта, ҳунармандони шоиста ё ину он. аз ин хотира мо тасмим гирифтем, ки имрӯз аз рӯзи як сарояндаи ҷавонтарини кишвари азизамон маълумот диҳем. қаҳрамони барномаи имрӯзаи мо фарзанди ҳунарманди шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Қобилҷон Зарипов, фарзандашон Комилҷон Зарипов, яъне мо аз рӯзи Комилҷон имрӯз мехоҳем маълумот диҳем. аҷоибот дар ин аст, ки мо суроғаи Комилҷонро намедонем, яъне мисли барномаҳои қаблӣ наметавонем ба назди хонаи Комилҷон равем, баромаданашро интизор шавем ё пинҳонӣ наворгирӣ кунем ва ҳоказо. бояд қайд кард, ки лоиҳаи мазкур ҳар як корҳои худро нақшабандӣ мекунад. яъне аниқтараш мо пеш аз омадан ба шаҳри Душанбе бо сарояндаи шинохтаи Суғзамин Рустам Азимӣ суҳбате оростем, аз он хотире ки Рустам Азимӣ ва Комилҷон Зарипов ҳарду дӯсти қавӣ ҳастанд ва аз суроғаи ҳамдигар бохабар ҳастанд. аз он нафар илтимос кардем то ба мо суроғашонро бигӯянд. он нафар гуфтанд вақте ба пойтахт рафтед занг занед, ман муфассалтар мефаҳмонам. фикр мекунем фурсати занг задан ба Рустам Азимӣ фаро расид. ассалому алайкум. акои азиз шумо наст, саломатитон аст? монда набошед. ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат. акои азиз, мо ба пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе ниҳоятан расидем ва боз ҳам бо як илтимос занг задем. ҳамон илтимосе ки дар хуҷанд гуфта будем, барои мо суроғаи дӯсти шумо Комилҷон Зарипов лозим аст. боз як чизи дига, агар мабодо такроран занг занем иҷозат? ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат. ташаккур, раҳмати калон. ва истифода аз ин фурсати хулай барои мухлисонатон ҳам як салом расонед, хуб мешуд ба фикрам. саломат бошед хон ба кули мухлисон, ба кули ҳамватони азиз, аз номи худ ва аз номи барномаи якрӯзи як шахс салому дуруди бепоён. ташаккури бепоён. ҳазор раҳмат. ташаккур, ташаккур. бинандагони азиз, шукрона мекунем аз оне ки мо бо аксар сарояндагон, бо аксар эҷодкорон робитаи зичи дӯстӣ дорем ва мушкилиро зуд паси сар менамоем. хулоса шумо бо мо бошед, мо ба суроғаи баён карда шуда ҳозир мешавем.
дӯстони азиз, бино ба гуфти дӯсти азизамон Рустам Азимӣ, хонаи истиқоматӣ қаҳрамони барномаи имрӯзаи мо яъне Комилҷон Зарипов айнан ана ҳамин ҷо аст. хуб, мо дари Комилҷонро мекӯбем. албатта мо чун ҳар вақта яку якбора меҳмони нохонда мешавем, намедонам ки моро чӣ гуна қабул мекунанд. ҳанӯзам хомӯшӣ аст. касе дарро намекушад ва касе намегӯяд ки шумо кистед. гуфти Рустам Азимӣ, анамон нақлиёте ки мо дар поён дидем нақлиёти қаҳрамони барномаи мо аст, вале ҳанӯзам касе дарро намекушояд. ассалому алайкум. Акиқомиҷон, шумо наст? Саломатон наст? Монда набошед. Хонатон ҳаминҷо? Хонатон ҳаминҷо? як соат инҷони дари шуморо мекӯбем, касе ҷавоб намедиҳад. ман рости вай будам, мағоза рафта будам, ҳамроҳи марҷон каме пиёда касе дигар нест дар хона? теҷи будми? нақлиётатон дар поён буд. ба мағоза назиям ба хона ба як субҳона бутем онҷо гифта омадем. хуб, аввалаш ҳайрон нашавед, худро ба даст гиред. ман медонам баъди дидани ин ҳолат табшиши дилатон дар авҷ, аммо аз телевизиони танем. ман медонам шумо барномаатонро тамошо кардагӣ ки ақалла як рӯза мезерузи гуфтам гапо ки тамоман тайёр нестам. рости гап ин қадар интизор шудед, бозам интизор мешавед то шумо тайёр шавед. ба гап неш ба неё шумо ақалла занг мезадед, ман мисол ё падарамро мегуфтам шояд падарамро барнома кунем, чунки ёзи рости ман Умарҷон як худамон танҳо хона ба ки модарашон беморхона ба хайр аст? бале ба хайр аст. Умарҷон ҳамроҳи ман аст. мо рости Акиқомиҷон то дарёфти суроғаи шумо шояд нафаре ки ба мо суроға додан исмашонро гӯям, шояд шумо аз он нафар хафа шавед. беҳтараш намегӯям. дӯсти шумо аз он нафар илтимос кардем то суроғатонро гӯям. хостем имрӯз як рӯз ҳамроҳи шумо бошем. мо омадем бо лоиҳаи як рӯзи якшаст аз шаҳри Хуҷанд. аз худи Хуҷанд барои ман? бале, барои ҳамун илтимос. намедонам вақто ҳамон камирӯз бо кор бо як мавриди омадед ки мегӯям ку мушкилӣ боли мушкилӣ. мо кӯшиш мекунем анамон мушкилии шуморо осонтар гардонем. мо мушкилӣ зам намекунем ба мушкилиятон. ё ами барномаи хуб мекунем ё ҷазир мекунем да. кӯшиш мекунем як барномаи хуб шавад. хана бошам иҷозат бошад ман даромада як хуб ин тарафа як эҳсосое бинам хона баъд бошад 5 дақиқа вақт бошад ман чунки қабул. мо ин қадар интизор шудем, бозам интизор мешавем. ман ҳеҷ боварӣ надоштам. ман тамошо мекардам барномаи ман фикр мекардам ақаллан ягон рӯзаша пешниҳод мекард ки мо ҳамон рӯз мебиёем, мисол ба мо мебиёем ногуфта ҳамоле ки ман нақша фаҳмам ки ҳамин рӯз як рӯз як шаб ман худам як яъне дар асл шумо боварӣ надоштед ки равиши барнома чунин аст, яку як бора пайдо мешавад. не ҳама медонистам ки мисол барнома ин омадани мо исбот кард. дарахатан саломат бошед. ҳама кафоди камера натарсед, худро ба даст гиред. хана бошам ман домада як Умарҷоно درست کنم بعد در مورد سر یک پیاله چای با مصلحت میکنیم. خب سلامت باشید، تشکر، ما انتظار میشیم. بینندگان عزیز و ارجمند، ما انتظاری اجازت کومیلجان ظریپوف یعنی قهرمان برنامه میشیم بگذار، چون گفتند همسرشون در بیمارخانه هستند،
дар хонае ки зан нест бояд ба тартиб даровард. хуб бошад мо айб намекунем комилҷонро, мо барои айбкунӣ ҳам наомадем ва пас аз чанд лаҳза ҳамроҳ ворид мешавем. бо мо бошед. салому алайкум ба ҳамаи тамошобинон ва ба ҳамаи мухлисони гироми қадр. ба Комилҷон Зарипов ба додаракам муваффақиятҳо мехоҳонам. бигзор ки ба тамоми қуллаҳои баланди санъат расад. ва ман албатта дар ёдам ҳаст вақти хурдсол будам падари Комилҷон Қобилҷон Зарипов он кас шогирди падарам бисёр зиёд он каса дар хона медидам, масалан меомадам ба меҳмонӣ ёки дар консертҳо. барои ҳамин мисли як гӯем бародари худ ҳисоб мекунам. Комилҷон бошад мисли додарак. барои ҳамин тамоми муваффақиятҳоро орзу мекунам. бигзор ки ҳамеша пешсаф бошед. худои меҳрубон нигаҳбон бошад ва ҳамавақт хурсанду саломат бошед. мо субҳона кардагӣ нестем ростига аку якҷо мекунем да. раҳмат. шумо хуб? раҳмат. корои худатон аст, саломатитон аст. ташаккури бепоён, ташаккур. қадри занба бад мерасед да. чӣ гирем? баъди чунин ҳолатҳо чанд сола ҳастанд? 13 феврал 2 сола шуд. 13 феврал. номашон? умарҷон. оҳиста оҳиста оҳиста. ана мая ҷазир кадем ана. соҳиби як фарзанд ҳастед? бале шукргузор ҷарка бале. Комилҷон ба гуфти худатон 2 рӯз ин ҷониб шумо дар азоб. айнак чунин ҳолатҳо боис мегардад ки мард ба қадри зан дучанду даҳчанд расад. мо албатта меҳмон шуда истодаем, мо навор гирифта истодаем, мо рӯзи шуморо намоиш дода истодаем. ин ҳамаш хуб аст, вале намехоҳем ки ба нақшҳои имрӯзинаи шумо хабар расонем. имрӯз нақшҳо чӣ гуна аст? то беган дар хона ҳастед? нақшаҳо ҳозир ба аёдати модараш мерем. ба фикрам ягон саранда аги ман бори хе ҳолату нафсада вале ин ҳолати аҷоиб. ман мебинам бисёр ба мотона дидагӣ ҳастам ростиу. ин хе ягонташ мисол ҳолати мо болед ба ҳеҷ гап не. шумо аз имтиҳони дӯстонатон, шумо аз имтиҳони мухлисонатон гузашта истодед. либосои умарҷона якҷоя мепӯшонем, чунки ман ду рӯз аст ки хеле азоб кашида истодам. ба рости хеле азоб кашида истодам. яъне ҳамин мушкилиро ҳарду паси сар бароем. баъд аз он ки ба аёдати модараш меравем, рафта умарҷона ба бебиҷонаш ба бобояш месупорем. баъд давоми корро ба роҳ ба роҳ суҳбат карда мерем. бошад. хуб бинандагони азизу арҷманд, ин лаҳза ҳамамон дар якҷоягӣ мебинем ва шоҳид мешавем ки то кадом андоза аз ӯҳдаи нигоҳубини фарзанд меборад Комилҷон Зарипов. супер дада. супер ин нафар имрӯз супер дада мешаванд. супер падар. бо мо бошед.
бинандагони азизу арҷуманд, пас аз баромадани қаҳрамони барномаи мо аз беморхонаи Ибни Сино, мо роҳи худро идома дода истодаем ва мехостам донистан ки Комилҷон мо ин навбат ба куҷо рафта истодаем. ҳозир марҷона назди бибию бобоаш мебарем, то бая набарем агар намемонад. Худо мо ба ҳазур суҳбат кардам. чанд лаҳза қабл дар бораи таъссуроти хеш нисбати барномаи консерте ки дар шаҳри Хуҷанд баргузор гардид сухан карда истода будед. барномаи консерти мо моҳи ноябр буд. чизе ки мо мехостем ҳамон гуна пешниҳод намудем. шукрона мекунам ки ба дидаи мардуми Хуҷанд писанд омад ва боз аллакай даъват кардааистам ки дубора барномаи консерти пешниҳод кунем. худо хоҳад дар нақшаҳо ҳаст, боз пешниҳод мекунем. جانی من شه بچه‌ام دورونی من شه بچه‌ام ای جانی من شه بچه‌ام دورونی من شه بچه‌ام یک گوشه دنیای من دورونی من شه بچه‌ام یک گوشه دنیای من دورونی من شه بچه‌ام علت میگم الله یا جونی داداش الله یا علت میگم الله یا جونی باباش الله یا саломат бошед. анакнун бешубҳа гуфта метавонам ки як фурсати фаро расидааст ки мо як суҳбати самимӣ доир намоем бо қаҳрамони барнома. Комилҷон, донистан мехостам ки овуни кӯдакии худатон чӣ гуна сипарӣ гардидааст. ва гуфти падару модарам писари шӯх будам. 7 бора нами дастам шикастагӣ аст. дасти чапам 7 бор шикастагӣ аст. ҳар тобистон гипс буд. анами лаҳзаҳо дар хотири шумо нақш бастааст. албатта. умад дар оила чанд фарзанд ҳастед? мо шукри худо 2 писару 1 духтар. шумо калоне? албатта. имрӯз бешубҳа гуфта метавонем ки рақобат хеле ва хеле дар авҷ аст, хосатан дар ҷодаи санъат. умад пеш бурдани фаъолият душвор нест? фикр мекунам ки бисёр мардум ки муҳити саронандагӣ фақат савту суруду хушию ҳаст ҳолатҳои мо ҳам ғамгин мешавем. ҳаст ҳолатҳое ки яъне аз ҳамин санъат диламон мемонад. лекин боз як касе ҳаст ки дилбардорӣ мекунад. падар модар мисол ҳаминро гуфтанистам ки берақобат намешавад. рақобат набошад пеш намеравем. ҳамон рақобат аст ки ман бояд аз вай зур шавам, вай бояд аз ман зур шавад, ман боз аз вай зур шавам. ҳамин гуна рақобат бевай намешавад. қобилҷон ҳунарманди шостаи кишвари мо ҳастанд ва комилҷони азиз писари қобилҷон бо як ҷавони аллакай саодатманд ки мехоҳад ки дар санъат ба падараш монанд бошад, ба бобои ҷӯрабекаш монанд бошад, ба ман монанд бошад ва илоҳо як санъаткори хуби варзида шавад, чизои пурмазмун хонад, санъати тоҷик ба хизмат кунад ва ба обрӯи падараш як обрӯи дигар зам кунад ки ҳама мардум комилҷон писари қобилҷон ва ифтихори санъати тоҷик бошад. муборак бошад ба ҳама баҳор, хушбахтӣ, санъат пеш равад, ватанамо мо тинҷ бошад, давлатамо обод бошад, ҳамаи мо дар хизмати Тоҷикистону мардуми тоҷик бошад. барои омӯхтани нозикиҳои овозхонӣ дар ягон муассисаҳо таҳсил намудед? чӣ таре ки гуфтам хатм кардаи донишгоҳи технологии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастам. падарам як маслиҳат додам. гуфтам писарам, санъат бисёр ҳам як мушкили калон дорад, пастию баландии худаша дорад. аз ҳамин лиҳоз хуб мешуд ки ҳамон мактаби санъатам гузарӣ. ва ман албатта ки падар ҳастам, ҳамаи корҳои ман, ягон кори ман бе дуои падар, бе розигии падар намешавад. чунки ман як бор ба таври тоҷикӣ гӯям шаташро сахт хӯрдагӣ ҳастам. ҳангоме ки ба тӯи маърака мерафтем, ҳоли баъд нақл мекунам шумо. хулос ба розигии падару модар, бо розигии падару модар ман роҳ сӯи консерваторияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуҷҷатҳои худро супоридам. то ин дам барои такмили овози худ, барои такмили санъати худ аз устодон илм омӯхта истодам. як ҳодисаи шумо нақл карда медиҳам. ман
даъватӣ шуда будам ба шаҳри Истарафшан туи арӯси домодӣ. Падарам бошанд ҳамон рӯз ин ҳодиса хато накунам дар рӯзи зодрӯзи ман буд. 10 август. 10 август яъне зодрӯзатон. Албатта 10 Чанд сол август қабл? 2014 буд. Хато накунам 2014 буд. Падарам низ яъне ки дар як маҳфили дигар дар Хуҷанд банд будам. ҳамон рӯз сафар мекарданд. Бояд сафар мекарданд. Мара гуфтанд ки писарам гуфтанд субҳ буд. Гуфтам писарам биё ман туя бурда аввал дар ҳамон маконат мемонам, ҳамон маҳфиле ки даъватӣ шудагӣ ҳастӣ мемонам. Баъд ман боз роҳамро давом медиҳам ба Хуҷанд меравам. Ман гуфтам не падарҷон шумо равед рафтан гиред. Ман ҳамроҳи дӯстонам меравам, ягон мушкиле нест. Бинед ки ман не гуфтам. Яъне хато кардам. хоҳишашонро рад кардед. Боз гуфтанд писарам дар роҳ эҳтиёт шавед. Биё ман барам. Ман гуфтам падарҷон баъзо ҳай гуфтанд худата эҳтиёт кунӯ. Дер накарда рав. Гуфтам хуб. Ана баъд ҳозир агар хоҳед ман ҳамон ҳодисае ки шудагӣ аст ҳозир бурда шуморо нишон медиҳам. Вақте ки мо ба роҳ баромадаем, аз ақиб як тамғаи кемри сиёҳ буд. Ёдам сиёҳ буд. бениҳоят тез омад. Вақте ки дар ақиби мошини ҳамон доҷимо мезанад, мошин вақте ки ҳаракат карда истодааст, шумо фикр кунед ки бе ягон ҳамон истодан ё тормоз кардан як бора бо ҳамон ҳаракаташ чапа мешавад. ёдам ҳаст ки фақат вақте ки ҳамин зарба омад, гурум ҳамин фақат калама хам кардаму ин тараф ба мезад, ин тараф ба мошин як бало гуфтам. Ман гуфтам ки тоба кардам, тарсидам. Дӯсти гап аз ҳамин лиҳоз ҳар вақте ки ман ҳамон пеш аз оне ки падарам мегӯянд ана ҳамон ҳодиса, яъне сухан мекунанд, ана ҳамон ҳодиса дар пеши назари ман аст ки ман чӣ тавре ки ҳамон не гуфтара сафар кардам, мана худованд ба ман умри дубора бахшиду, лекин огоҳ кард ки сухани падара ҳеҷ гоҳ гардондан лозим нест. Ягон бор дигар бе иҷозати падар ягон ҷо наверам, ягон корам намекунам дигар. саломат бошед. Бинандагони азизу арҷуманд, агар як мақсади баёни ин ҳодиса маълумот додан аз таърихоти худ бошад, мақсади дигар ин аст ки шумо низ сухани волидайнатонро ҳеҷ гоҳ ба замин нагузоред, чун онҳо некхоҳи фарзандон ҳастанд ва ҳеҷ гоҳ намехоҳанд ки фарзандонашон мушкилиро паси сар намоянд. Комилҷони азиз, мо ин қадар сухан кардем ва анакнун мехостем донистанд ки мо боз роҳсӯи куҷо гирифта истодаем. ҳозир як таронаи нав эҷод намудам ва дар пайи омодаи клипи ҳамон ҳастам. Тарона бо номи Яғноб. Инро шодавон Абдулло Султон, беҳтарин ҳунарманд ки ман бисёр иззат ҳурмат мекунам, гӯш мекунам сурдаи он касро. Вақташ ба мехондан ва ҳамон сурда ман аз сари нав зинда кардам, рӯзҳои наздик баҳри мухлисон пешкаш мекардам.
бори аввал дарё доред дар синни чанд солагӣ кадом намуди хӯрокро омода карда будед ва лаззааш чӣ гуна буд? бале тақрибан синфи 10-11 буд. ҳамроҳи падар дар барномаи лаззат буд телевизиони Сафина. ҳамон вақт бори нахуст мо гречка палов яъне ки пухта будем. баъди гречкаи пухтан аллакай нархи гречка 2 баробар қимат шуд. баъди истеъмоли анамо хӯрок кулли кормандони телевизиони Сафина ягон маҳ истироҳат накарданд? не якҷо яъне ки ҳамонҷо дасти падар буд. ягон 80-90%. ман фақат гречкаи тоз кардам. баравай грет оша грет саломат бошед. ташаккур. бинандагони азизу арҷуманд ва назди мо овардан оши паловро агар шумо ҳам мабодо хӯрок истеъмолкунон моро ҳамраҳӣ карда истода бошед, пас ба шумо низ иштиёитомро таманно мекунем. комилҷон додари азиз ки қадамҳои нахустин дорад дар ҷодаи санъати эстрада ва фикр мекунам ки дар оянда ба мисли падари бузургворашон як шахси номдор мешаванд. албатта мақсади мо фарзандонам дар ин аст ки мехоҳем дар ҷодаи санъат ҳам обрӯи падарони бузургамонро бардорем, ҳам як равияи худро дошта бошем. ва ман инчунин ба додари азиз комилҷон бурдбориҳо дар санъатро орзу мекунам бигузор ба монанди падару амакӯяш ҳам хел шахси номдор шавад. бинандагони азизу арҷуманд, пас аз истеъмоли оши палав мо аз қаҳрамони барнома пурсон мешавем ки нақшҳои минбаъдашон чӣ аст ва мо боз роҳсӯи куҷо гирифтанӣ ҳастем. ташаккур зиёд маҳмудхон. вақтам кам мондагӣ аст. ҳозир мерем як роҳ ба сӯи хона мерем. хоб барои чӣ? барои иваз як либосҳои иваз кунем. баъд салон эверест мерем. баъд ҳамон маъракае ки даъвати шудагӣ ҳастем ҳамроҳи падар якҷо бо додам монҷо ҳастем. хуб, ташаккур. пас аз чанд лаҳзаи дигар мо ҳамсӯҳбат мешавем бо устоди санъат Қобилҷон Зарипов. бо мо бошед. бинандагони азиз, чӣ хеле ки шумо дидед, мо ҳамроҳи Комилҷон Зарипов аз толори мардона Эверест ҳам баромадем. бояд қайд кард ки толори мардона Эверест ҳамкори барномаи якрӯзи якшахс аст ва мо аз ҳамкорӣ бо анамин толори бонуфуз фараҳманд ҳастем ва умедворам ҳастем ки ҳамкориамон солиёни сол идома меёбад. бояд қайд кард ки айни замон мо роҳсӯи яке аз тарабхонаҳои шаҳри Душанбе гирифта истодем. бояд
комилҷони азиз ҳамроҳи устод қобилҷон зарипов бо таронаҳои ҷаззобашон яке аз оилаҳои навҷавонро табрику таҳният намоянд. хуб ман донистам мехостам ки комилҷон худи шумо аз синни чандсолагиатон ҳамроҳи падар ба тӯю маъракаву мерафтед? ман аз хурдсолӣ ҳалакат ҳамроҳи падар будам, мерафтам, яъне аз пушташон ки дар паҳлӯяшон истода сурудҳо мехондам. ёд дорам ки яъне кӯдак будам то исфара, ворух, хуҷанд, қурғонтепа, худи душанбе, ҳисор, шаҳр қариб ки ҳамроҳи падар ба тамоми ноҳияҳо шаҳракҳо будам ва аз хурдсолӣ хулас ин ки аз хурдсолӣ ман дар паҳлӯи падар дар тӯи маъракаҳо будам ва аз ҳамин сабаб тарс аз ман ҳалакат дур шудагиаст. аввалин маротиба вақте ки дар тӯй ҳарами балангӯякро ба даст гирифтед, ларзидани даст ё гум кардани матн ё гӯем баромадан аз ритм чунин ҳолатҳо рух дода буд? дар тӯй нею, лекин аввалин баромаде ки ман хурдсол будам ҳамроҳи падар дар филармонияи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон будам, ҳамонҷо ба як ҳолаташ ҳаст, хомӯш истодам, яъне ҳаяҷон зер карда буд, мухлисон толори пур, албатта дар ҳаяҷон будам. каме ҳамонҷо вақте ки падар хондан бояд ман мехондам, ҳам хел толорро нигариста истодем, хел бале толори пур аз мухлис. баъд яке дар ёдам зад ки ман бояд суруд хонам. ҳамон ҳолат танҳо дар саҳна буд, дар тӯи маъракаҳо не. комилҷоно ман аз оёни кӯдакӣ вақте ки комилҷон 3 сола 4 сола буд ки ман ҳамроҳи падари комилҷон мо корро сар кардем. дар хурдӣ бисёр бачаи шух буд комилҷон. вақте ки мо ҳамроҳи падараш суруд эҷод мекардем, оҳанг эҷод мекардем, бисёр меомад чақагӣ мекард дар асбоби ман, ё ки дар вақти кори ман бисёр чақагӣ мекард. нарас мегуфтам, бисёр ҳамид шавқманд буд ки санъаткор шавад. имрӯз ки комилҷон дар ҷодаи санъат аввалин қадами худро гузоштааст, ман барои комилҷон бурдбории муваффақият ҳама вақт чикеле ки падари комилҷон дар ҷодаи санъат кор мекунанд, ман ҳамиқа гуфтанӣ ҳастам ки ҳама вақт эҷодиёти бисёр дошта бошанд, зиндасароӣ бисёр кунанд, ҳама вақт такмили овозро бисёртар кунанд. барори кор ба комилҷон бурдборӣ бисёр ба қуллаҳои баланди санъат расанд. чашмони ба нози нозанинат мана кушт, зулфони дарози анбаринат мана кушт. чашмони ба нози нозанинат мана кушт, зулфони дарози анбаринат мана кушт. сар то қадамам ба ҷунбиш омад ба худо, сар то қадамам ба ҷунбиш омад ба худо. ҷунбондани рақси остинат мана кушт, ҷунбондани рақси остинат мана кушт. дар сурхи рухсори чусе бадмураме, дар чашми сиёҳи дилфиребад мураме. дар сурхи рухсори чусе бадмураме, дар чашми сиёҳи дилфиребад мураме. як ханда накарди дилакам зинда шавад, дар зираи дандони сафедат мураме. як ханда накарди дилакам зинда шавад, дар зираи дандони сафедат мураме. чашмони ба нози нозанинат мана кушт, зулфони дарози анбаринат мана кушт. сар то қадамам ба ҷунбиш омад ба худо, сар то қадамам ба ҷунбиш омад ба худо. ҷунбондани рақси остинат мана кушт، ҷунбондани рақси остинат мана кушт. Bari
گرد نام پدر چی میگردی؟ پدر خویش شو اگر مردی. فرزند عزیزم کامل جان امروز در جاده صنعت، من خودم که از خردسالی بسیار صنعت دوست می داشتم و شکرانه میکنم که خدای تعالی به من همین آواز داد و امروز فرزندک عزیزم پیروی من شد. راستش را گویم از اول من یگان طرفدار نبودم که مادر عزیزی مهربانش من به گفت که این خونش به هست گفت و من خواندم، آموزاندم، خودم که محنت کردم به این درجه رسیدم و وقتی که فرزند عزیزم بار اول در کاخ فیلارمونی دولت جمهوری تاجیکستان این از خورده همین ما وقتی که تار می گرفتم و همراه من برادر عزیزی مهربانم، شاگرد عزیزی مهربانم، امروز برای وی هم حق استادی دارد، سید احسان مقصود، شب و روز ما در بزم ها می رفتیم، کنسرت ها برآمد می کردیم، این همراه ما بود. همه وقت همین در بالای اسباب سید احسان جان برآمده، همه وقت همون کس به چیل گم خلل نرسام میگفتم، نه خلل میرسام. همین برادر عزیزی مهربانم میگفتن که ماند دیگه هم نه، این آینده خوب دارد میگفتن. برای همین بار اول وقتی که من در فیلارمونی دولت جمهوری تاجیکستان کنسرت کردم و همونجا برآمد مهدی که گفت سرود خان، هم مردم کف کوبید و من خانه رفته گفتم که من این به دعا میتیم. امروز شکرانه میکنم که من امروز مخلصی خود را دارد و آرزو میکنم که به قله های بلند براید، برای صنعت ملی تاجیک باز حرکت کند و من باوریم هست که این مخلصی خود را بیابد، آینده برای ملت، برای وطن، برای تاجیکستان عزیز خدمت میکند. بینندگان عزیز و ارجمند، پس از تبریکات نمودنی یک اویله نوجوان همراه قهرمان برنامه ما حاضر شدیم در یکی از بخوی زیباترین شهر دوشنبه و ببینید که شام دوشنبه خیلی زیبا است و برای هر ایجادکار نیرو و الهامی مخصوص میبخشد. همین طور نه؟ البته شکر هر یک پاره نان میکنم، شکر خاک تاجیکستان میکنم. تاجیکستان این دل و جان من است، شکر یک خانه آن میکنم. تشکر. بله واقعا هم با گفتی انامی قهرمانی برنامه ما دوستی عزیزی ما کامل جان ظریفوف ما باید شکرانه کنیم از داشتن چنین وطنی زیبا، از بودن چنین انسان‌های برومند، از بودن چنین انسان‌هایی که واقعا هم صمیمی هستند. ما باید شکرانه کنیم و دوستشون داریم و چون در واقع قید کرده گذاشتیم شام که فرا رسیده، اصلا میگن شام باعث میگردد که انسان باز یک بار دیگر انا همون کتاب ارزویش رو ورق گردون کند. میخواستیم باز هم یک ورق گردون کرده باشیم کتاب ارزوی شما رو که در دل چی ها رو میپرورید و چی ارزوها دارید. بیشتر که در بالا قید کرده گذاشتیم ارزو و هوس‌ها و نیت‌ها بسیارند. آرزو میکنم که در خاندان کلی مردم تاجیک پیش از همه خنده باشد، توی باشد، سرود باشد و ما صنعتکاران همیشه دعاگو و خدمتگار آنها باشیم در بزم توی های آنها. تشکری بپایان و تمنا میکنم که بگذار هر یک ارزویی که شما در دل میپرورید، بله واقعا هم بعضا ارزوی هست که انسان در دل خود همچون سیر نگاه میداره، یعنی مخفی نگاه میدارد. اگر چنین ارزوها باشد تمنا میکنیم که جامعه عمل بپوشد. ما و استفاده از این فرصت قلای جهانی سپاس میگویم برای شما که روزگی خیش رو بیان کردید و با ما امکانیت دادید. اگرچه در اول شما کمی ترسیدید از دیدن کامera یک و یک باره، ولی به هر صورت تشکر میگم. تشکر زیاد با شما محمود خان و تلویزیون تنین مینداری خود را میرسانم به رهبریت تلویزیون تنین که از خود خوجند شهر باستانی یعنی طریق 400 کیلومتر رو طی کرده آمدید برای یک روزی یک شخص رو ثبت نمودم. بله. من از این خیلی هم شاد هستم و مینداری اهل و اولی خودم رو بیان میکنم. اگر در کمی در یگان موردش یگان خطاگی باشد، یگان نقصان ها باشد، عذر زیاد میخواهم از همه شما و از کلی بینندگان. چیزی که از دستم آمد، چیزی که نمیدونستم، یعنی که
дар ҳаяҷон будам, гуфти шумо ҳар он чӣ ки буд пешниҳод кардам. ташаккур бебон. имрӯз воқеан ҳам рӯзи якшанбе аст. мо дар рӯзи истироҳатӣ хостем рӯзи Комилҷони азизро наворгирӣ кунем ва агар ягон камбудӣ бошад мазарат металабем ва дар барномаҳои минбаъда кӯшиш мекунем ки ана ҳамин камбудиҳоро рӯйпӯштар намоем. бинандагони азиз, ҳамеша бо лоиҳаи як рӯзи якшаст бошед ва бояд қайд кард ки лоиҳаи як рӯзи якшаст ин лоиҳаи ҳар кадоми шумоёни азиз аст ва баҳри шумоёни азиз боз ҳам талош меварзад. ҷавони сипос. ташаккури зиёд ба шумо ва ба кулли бинандагони азиз. бинандагони азизу арҷманд, то барномаҳои оянда сарбаланд бошед.